аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. Сулаймон ва Ҳудҳуд. Сулаймони набӣ дар саропардаи хеш биншаста буд ва сипоҳиёнаш гурӯҳ наздаш меомаданд, то ин ки навбат ба Ҳудҳуд расид. навбати Ҳудҳуд расиду пешаш вон баёни санъату андешаш гуфт: «И шаҳ, як ҳунар кон ки эҳтар аст». Бозгӯям гуфт: «Кӯтаҳ беҳтар аст». Гуфт: «Баргӯ, то кадом аст он ҳунар?» Гуфт: «Ман он гаҳ ки бошам авҷ бар, бингарам аз авҷ бо чашми яқин, ман бубинам об дар қаъри замин». Ҳудҳуд гуфт: «Ҳунарам он аст ки вақте дар баландии осмон парвоз мекунам, метавонам обро дар қаъри замин бубинам, ки он оби куҷост, чӣ қадар умқ дорад, чӣ рангист, аз хок меҷӯшад ё аз санг». ҳазрати Сулаймон аз ин ҳунари Ҳудҳуд ба ваҷд омад. аз ӯ хост ки дар биёбонҳои беоб раҳнамои лашкариён бошад ва ӯро мақоми дархур ато намуд. калоғ яъне зоғ чун ин моҷаро дид, оташи ҳасад дарунаш шӯъла кашид ва ба сиояти Ҳудҳуд назди Сулаймон рафт ва гуфт: «Ҳудҳуд дурӯғ гуфтааст ва ин ҳунар дар ӯ нест. гармарӯро ин назар будӣ мудом, чун надидӣ зери мушти хок дом. чун гирифтор омадӣ дар доми ӯ, чун қафас андар шудӣ нокоми ӯ. агар воқеанам чунин чашми тезбинӣ дорад, чӣ гуна зери мушти хоки домеро ки барои ӯ ниҳодаанд намебинад ва дар дом гирифтор меояд?» пас Сулаймон гуфт: «Эй Ҳудҳуд, равост, кас ту дар аввал қадаҳ ин дурд хост». Ҳудҳуд гуфт: «Подшоҳо, туро ба худо ба гуфтаи душман дар бораи ман гӯш масупор. Иллат ин ки домро гоҳ намебинам, он аст ки қазои илоҳӣ чашмамро мебандад. ман бубинам домро андар ҳаво, гар напӯшид чашми ақламро қазо. чун қазо ояд шавад дониш ба хок, маҳ сияҳ гардад, бигирад офтоб. агар қазо фаро расад, дониш ба хоб меравад, маҳ тира ва хуршед тор мешавад». маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.